Ализода Самардин, муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон. Барои тайёр будан ва муайян намудани чӣ қадар аҳолӣ бояд ки ваксинатсия гирад ва чӣ тайёрӣ дина дакор аст, дар моҳи октябр аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон фармоиши муҳтарам вазири тандурустӣ ба имзо расид ки дар он гурӯҳи кории махсус ташкил карда шуд. Ин гурӯҳи корӣ на фақат аз тарафи кормандони Вазорати тандурустӣ ва аз он ҷумла тамоми намояндагони шарикони рушд, аз он ҷумла намояндагони Бонки ҷаҳонӣ, бонкиҳо, ташкилоти тандурустии ҷаҳонӣ ва дигарон дар якҷоягӣ гурӯҳи корӣ барномаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои баргузарондани ваксинаи коронавирусро таҳия ва пешниҳод карданд. Тамоми имрӯз чорабиниҳо ба оиди гузарондани имкунӣ дар асоси мана ин барнома гузаронда мешавад. Яке аз вазифаҳои асосии мо ин ҳозир мо корбарӣ кардан ба аҳолӣ ки бо аҳолиро фаҳмондан дар ҳақиқатан ҳамин ваксинаро истифода бурдан зароровар аст нест, чӣ хел иммунитет метавад, чанд хел мерад, ин дар пеш аст. ҳозир мо корбари дар пеш аст коргар ба аҳолӣ мо. аз тарафи манамин механизми ковакс ки дар асоси барномаи миллӣ якум марҳилае ки ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки ваксина гузаронад ин 20% аҳолӣ мебошад. Ҳамин 20% манамин аҳолиро мо аз тарафи шариконаш ковакс ба зимма гирифтагӣ аст. Дар асоси манамин барномаи ковакс бояд ки дар рӯзҳои наздик ба ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 192,000 ваксинаи AstraZeneca ворид карда шавад. AstraZeneca ин давлати истеҳсолкунандааш Англия мебошад ки ва аз он ҷумла ин ваксина истеҳсол мешавад боз дар ду давлати дигар, дар давлати Индия ва Корея. Хат кардан ба ман аст ки ваксинаи AstraZeneca санаи 15 феврали соли 2021 дар рӯйхати маводҳои ҳолатҳои фавқулодда истифодашаванда дар ташкилоти тандурустии ҷаҳонӣ ба қайд гирифта шуд. Ин маънои онро дорад ки ин ваксинаро ташкилоти тандурустии ҷаҳонӣ ҳамчун аз ваксинаҳое ки истифодабариш дар тамоми дунё лозим аст ба қайд гирифта шуд, сертификат доданд. Яъне марҳилаи аввал 20% ки ҳастанд, якум ино мебошанд тамоми кормандони соҳаи тиб, ин маъмурият табибон, кормандони миёна, кормандони хурди тиб, қисми хоҷагидорӣ. Дуюм ин аҳолии синни солашон аз 60 боло. Сеюмаш шахсони гирифтори бемории ҳамрадиф. Шахсоне ҳастанд ки диабети қанд доранд, гепатитҳо доранд, вирусҳо синни солашон аз 20 то 49. Барои ҳамин якум марҳилае аст ки мана 20% аҳолиро ташкил медиҳад. Гузаронани ваксина ин ихтиёрӣ аст. Барои ҳаминам аз тарафи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми ҷумҳурӣ дар мобайни аҳолӣ якум дар мобайни тамоми кормандони тиб пурсиш гузаронда шуд ки чӣ қадар кормандони тиб ҳаминро дастгирӣ мекунанд ва хоҳиши ваксина кардан доранд. Ва дуюм гузаронда шуд якум марҳила ҳам дар мобайни тамоми ҷумҳурӣ гузаронда шуд ки зиёда аз 81% аҳолӣ ҳаминро тарафдорӣ карданд. Ва ҳамин пурсиш имрӯз боз давом дорад. гузарондани ваксина дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи шарикони рушд ворид мешавад. Манами ваксинатсия ройгон аст, бо тамоми аҳолӣ ройгон аст. На фақат манами худи як ваксина, бо тамоми чизҳои лозимааш ворид мешавад. Агар аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 9,514,000 бошад, аз рӯи мисли набошад, агар аз ҳамин дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 62%-иш мегирад барои коронавирус. Барое ки мондагиш ин аҳолии аз 18 сола поён аст. Ваксинае ки мо қабул мекунем, ин ваксина фақат аз 18 сола боло аст. Барои гузарондани ваксина аз ваксина гирифтан дастурзандору то гузарондан муҳим 1 дақиқа гузарад. 1 дақиқа ҳам кам. Тамом. Ин ягон чиз дар ҳамин
تمام شرایطی که حوز ما امگذرانی میکنیم در تمام مرکزهای سلامتی ما نقطه‌های طبی داریم. در تمام جمهوری تاجیکستان آزاد در تمام مرکزهای سلامتی جمهوری ما نقطه‌های طبی هستند، یک چند هستند برای گذراندن امکانی هستند. هم شهروندان جمهوری تاجیکستان هم شهروندان خارجی که در جمهوری تاجیک زندگی میکنند هم مقدار گریزندگانی که در جمهوری همه در محله ما موندگی هستند، همش به همین واکسن باید که واکسیناسیون کرده شوند.